агар дарде кунад ҷонат, фақат модар месӯзад. ба шамъи қалби сӯзонат, фақат модар месӯзад. мусофир гардиву танҳо дар ин дунёи пурғавғо. ҳабиби дилпарешонат, фақат модар месӯзад. қасам то рӯзи падрудаш дар оташҳои ҷони хеш, ба ту танҳо дуо хонад, фақат модар месӯзад. агар ёри ту ағёр шуд, агар ноомади кор шуд, ба ин ноомадият фақат модар месӯзад. фақат модар месӯзад.